салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экрана ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. мегузарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. гарузавои газел ҳасте бародаро ки бисёртар гарузавой мепурсед. як тӯёфтагим солиш 2006, сӯзишвориш газ бензин, кузов бортовой, моторш бародаро нави пачка, нав мотор карагай, ягон камбудӣ надорад. коробкаш механика, ҳолаташ беҳтаринай. мошина хаду, ҳамаш 100% бародаро. кузовш варӣ карагӣ бисёртагӣ надорад. балонош ҳолати хуб даҳанд. сирошна фурӯхтан мешавад. қарор дорад дар шаҳри душанбе. нарша 26 000 сомон мега. мошинхари аниқ боша бо савдо мешавад. касоне харидор бошед, рақамҳои рӯи экрана муроҷиат кунед ва дастгириро фаромӯш накунед бародаро. ҳатман лайк гузоред ва каналда подписатсия кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат барои дастгириятон. мошини навбати мо бародаро астраҷи караван ҳастай. састани беҳтариниш бо нархи арзон бародар дар сирошна сум дар кӯре фурӯхта мешавад. солиш 99, сӯзишвориш газ бензин, кузов универсални, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолатш чӣ хеле гуфтем 100%. мошина хаду, мотор коробка хадовой 100%, краскаш тоза, балонош ҳолати хуб даҳанд. ҷошда бародаро заводил мешавад, бародар дар сирошна сум дар кӯре бо нархи арзон фурӯхта мешавад. қариб ки яксола ҳуҷҷат дорад бародаро. ҳуҷҷатош то моҳи ноябри 2024 муҳлат дорад. мошин қарор дорад дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ, яъне калхозобода. нарша 45 та мега. харидори аниқ боша бо савдо мешавад. марҳамат бародарони харидор, барои маълумоти дигарро ба даст овардан рақамҳои рӯи экранда муроҷиат кунед. мошина навбати боша бародаро Daewoo Nexi, солиш 95, сӯзишвориш газ бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолатш хуб. мошин бародаро ҳамаш 100% кор мекунад, ҳуҷҷат дорад. мотор коробка хадовиш 100%. бародар Россия меояд, сирошна фурӯхта мешавад. мошин қарор дорад дар ноҳияи Фархор. нарша 10 000 сомон мега. бо камтар савдо мешавад. марҳамат бародарони харидор, мошини беҳтарине, сирошна бародар дар сум дар кӯрай. харидор бошед, рақамҳои рӯи экранда занг занед. дигар мошини мо боша бародаро Mercedes Benz ҳасте. солиш 98, сӯзишвориш газ бензин, кузов седан, объем 1.8, коробкаш механик, ҳолатш хуб. мошин ҳамаш 100% бародаро. краскаш тоза, салоншам ҳолати хуб даҳай. 9 моҳ ҳуҷҷат дорад, танировка дорад. мошин қарор дорад дар ноҳияи ёвон. нарша 63 000 сомон мега. харидори аниқ боша бо савдо мешавад. касоне харидор ҳастед, рақамҳои рӯи экранда муроҷиат кунед. бародаро Toyota Mark до пурсидагӣ будан якта ёфтем. солиш 97, сӯзишвориш газу бензин, кузов седан, объем 2, коробка автомат, ҳолатш хуб. соҳиби мошин мега бародаро мошин ҳамаш 100% кор мекунад. маълумоти бештарро метавонед ки бо телефон дастрас кунед. қарор дорад дар Исфара. нарша 15 та мега. бо савдо мешавад. харидор бошед, рақамҳои рӯи экранда муроҷиат кунед. ва касоне ки мошин, хона, замин чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар имо ё ки ватсапи мо
сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Як бародар дигар мусофир расидагӣ буд. Якта ёфтем соли 2000 сӯзишвориш дизел, кузов универсалӣ, моторш бародаро турбоҳай, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. Мошин бародаро 12 сол шуд ки як дастаи бародаро айвагон гирифтагӣ, састани ҳозиам 100%, ягон камбудия надорад, ҳуҷҷатош то моҳи июна муҳлат дорад. Мошин қарор дорад дар ноҳияи Айнӣ, Наша, Челидета мега. Мошинхари аниқ бошад, бо савдо мешавад. илтимос беҳуда занг назанед. Касоне ки харидор бошед, барои маълумоти пурратарро ба даст овардан рақамҳои рӯи экран занг занед, маълумоти пурра ва аниқтара аз соҳиби мошин дастрас кунед. ин буд якчанда мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шумо роҳои мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Ва бародарони канал меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. Раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгири ҳар як шумо миннатдор ҳастем. Дастгири шумо пешраи мо аст. Хайр то наворҳои оянда.